Assalomu alaykum hamakasga sag'iragala ba tavajjuhi hamad merasonем шаҳри Душанбе сеюм табақаи маркази савдои Ашан мағозаи либосаи мардонаи канцлер ҳамата интизорай марҳамат кинен либосо сифати аъло муҳим ҳаме ки бепулай либосо ҳамаш бепула چی خالی بپول بگی جای خالی بپول охи братан мада бепул دای تو دا بپول додам میتان пулакия дигарода همه دا بپول бо нархи дастрас марҳамат кинен дер накинен скидка дора скидка Beş, dikhe Aki agon khel diga kıxtam. бача демнай чиит дазал нести сағира романтик да пеши дил истодаги ин айни хея гылбёри нарос ё ҳама мода кадай мушқати агане пирчаткира даст дидаги Bia kayfalon kadi beşli рамайнай хемески даиҷа чи да пеши дилиш тари истодай А бача заправка уже рафтешти? О, заправка мерем. А? Заправка Хапа намеге но шатуф кнум а бача заправка деуна чи шмо дадани ману шмо заправка айкадешти. хаба чо мекна заправка айкни. Деунай мегам взрив мета чи метаку мумкин нест аймати зайфайшо буд наёвем девунайте. охи паду сигареташ зрив мета нос қати зрив намета ун нос да тай забона сигарет алов дора. Ай, я сейчас пою эту песню про свою братву, да поскорей до дома быть, и детей своих расти. Ай, я сейчас пою эту песню про свою братву, да поскорей до дома быть, и детей своих расти. Очаҷон бача дездай, гапи хабараш зиёдай, да ту ҳаму тифлака даҳшат чашми дигародай. Очама диздим пӯшида чашм да чашми тарат. Ай фикра нохун меканӣ то ки надромай дарат. Очаҷон бача долудай да хуни халафам. Сева хироки дасти ту неви да ҷош алафай. Ай бидан мана биданам да ту роҳат меёра. Неке дур намешам ай ту ғам нахидай бора. Зинда бошӣ очаҷон. Дӯстат медорам очаҷон. Зинда бошӣ оча. Ассалому алайкум ҳамакаска хонумон ва ҷанобон. ба таваҷҷӯҳи ҳамат мерасонам фардо вегаҳӣ яъне ки рӯзи якшанбе дар шаҳри Клин чойхонаи Сомониён ҳамата интизораи духтарако бачаакҳои ғариб марҳамат кинен хизматрасонӣ ба сатҳи олӣ мегзара мусиқии зинда рақси бозӣ як гала гапи чап ҳофизи хушхонай видеош дар поён мондагиай тамошо кинен. Рустам Галимов беҳтарин овоз дора. алама мебирорада алама карочи интизори шумоай марҳамат кинен. бахшиш ки да ватанам иштирок надорам неке бародару ҳамуҷан айнои ма ду бор қайтон чақчақ мекунанд. зинда бошен худованд ёру мададкор.